ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷӣ. Бардро ва хӯрои азиз ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Дӯстони азиз, имрӯз чӣ хеле десен як навори пачкаи дига, яъне ки навори мошинҳои фурӯшӣ мешава ва касеро мефора ки навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам. Дар якум комментария бардро канали диюми хидма закрепит кардагим. Дар ӯ канал видеои хонаҳои фурӯшӣ мешава ва дар ин канале десен мошинҳои арзон мепартон ки шумо тамошо кунен, роҳат кунен. Ҳамун як дона лайки бепила барои меҳнатҳои мо биҷиқен. Агар ягон кас хона, мошин ё ягон чи дигар реклама кардан мефораш, дар ин рақамҳо дар WhatsApp-аш бинависен. Рафтем. тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ, бардро видеоро ина сар кардем, як ҷода ёнбош кунен. Видеоя 10 минутай ба фикрам. нархҳои мошинҳо арзон айда бовар кунен, ягон мошин мехаренда ай ҳамин видео. хоб хундаи санатай бардоаҷоно соли баромадаш 2005, сӯзишвориш гази холе, кузов седан, рангиш сафед, объем моторша 1.8 литр гуфтагиай, коробка автомат будай бардро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфтагиай, ягон камбудӣ надоштай. қарор дора дар шаҳри Душанбе, нарша 27 000 сомонӣ мега бардро, арзонам мешава алишам. номерои телефонаш ҳастай, маълумоти бештараш мо метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. ва дӯстони азиз, мегзарем ба мошине ки шумо дӯсташ медорем бардро. бисёрот ҳай кардагияни мошинора бардро. Daiwo Nexia, касе намедона, соли баромадаш 1996 ай. сӯзишвориш бензин газ кор мекарда, кузов седан, рангиш сафед, объем моторша 1.6 литр гуфтагиай. коробкаи мошин бардро механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. 8 моҳи дига ҳуҷҷат доштай бардро. мошина мегирӣ, сол 8 моҳ ҳуҷҷат намекунӣ, ҳай мекунӣ, мегардӣ. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе, нарша 9300 сомонӣ мега. 9300 сомонӣ бо арзонам мекадай. ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метавон. бо як бор дига даётон биёрам ки касеро мефора видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар якум комментария канали диюми хидма закрепит кардагим, бидроен як хабар бигирен. бисёри бардро менависанд ки ҳамхели мошинои маладёжни бисёртар монем бардро, ба ҳамин хотир бардро ина як ВАЗ 21099, соли баромадаш 2004 ай. солаш хеле навтар ай. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузов седан, рангша зелёни гуфтагиай, объем мотораш 1.6 литр, коробка механика ай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора бардро. қарор дора дар шаҳри Душанбе, нарша 13000 сомонӣ мега. номерои телефонаш ҳастай, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, ҳамун як дона лайки бепила биҷиқен, ҳамин видеоро дар имотон падилица кунен ва дар комментария бинависен ки чӣ хели мошино шумода интереснияй. бардрои мошине десен Opel Vectra I, Opel Vectra A, соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна. хоб рангша мокри асфалт гуфтагиай, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошинам камтарак кори краска мега, кузовшам камтараки дига кор доштай, 4 та баллони нав дигар ҷош созай. қарор дора дар ноҳияи Зафаробод, нарша 17000 сомонӣ мега, бо арзонам мекадай. 17000 сомон, солаш 95 ай. бардро метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, мегзарем ба як мошини фурӯшӣ дига. бардро чӣ хеле мошина десен состояниш зури бад метава, ростига мошин хидмда маҳқул шид. Opel Vectra B ай, мисол Opel Vectra B бардро касе намедона, соли баромадаш 1997 ай. сӯзишвориш бензин газ кор мекарда, кузов седан, рангша ранги кабутай бардорш кабуча чӣ хеле десен, объем мотораш 1.6 литр, коробка механика ай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. дигар маълумотош бардро навистагӣ нест, хай ҳолати краскаш созай, ҳолати дискоҳошам созай. қарор дора мошин дар ноҳияи Бустон бардро чикалостай, нарша 32000 сомонӣ мега, бо арзонам мекадай. номерои телефонаш бардро номерои Тоҷикистон ай. дигар маълумотоша дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. ва дӯстони азиз, эълон монад давом метем. касе ки тамошо кардесен бардро, имконият боша, настрено соз боша, ҳамун як дона лайки бепилам биҷиқем, бо хеле хирсанд мешем.
бардрои мошини десен Daewoo Lanos Daewoo Lanos соли баромадаш 1998 судишвориш бензин газ кор мекунад кузов сидан рангша сафед гуфтаги абъём моториш 1.6 литр коробка механика сои мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 2 моҳ документ доштай кузоваш ба қувват касе харидор боша занг бизана гуфтагие қарор дорад дар шаҳри Исор нархша 9000 сомонӣ мега бардро арзонам мекадай алишам ягон мошини алишиам дошта бошен ё ки харидор бошен метавонен дар ҳамин рақамҳо занг бизанен Lanos бихарен. дӯстони азиз мегзарем ба як мошини фурӯши дига бардро чӣ хеле десен мошина состояниш зури бадай рости гап хидмдам гарини маъқул шид состояниш краскаи суса ҳамаш 100%. ваз 2107 бардро озим ҳамаи маълумот ча мегум ваз 2107 соли баромадиш 2004 судишвориш бензин газ кор мекунад кузов седан ранги сафед абъём моториш 1.5 литр коробка механикай сои мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад техосмотр аккумулятор ҳамаш 1 сола кардагӣ ҳуҷҷат доштай касе харидор бошад биёяй пеши мошин гап мезанем қарор дорад дар шаҳри Конибодом нархша 21000 сомонӣ мега 21000 сомон 2004 солай ин номерои телефонош номерои тоҷикистонай занг бизанед. дӯстони азиз мегзарем ба як мошини фурӯши дига бардро касе тамошо кардесен имконият боша як дона лайки беплам биҷиқен BMW 3 серия S соли баромадаш 1993 судишвориш бензин газ кор мекунад кузов седан абъём моториш 1.8 литр коробка механикай сои мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гази евро 4 задагӣ мешавад 10 литр газ қатъи 70 километр мегаштай касе харидор боша ба занг бизанад ҷои шичай арзон намешидай қарор дорад дар шаҳри бохтар пештара Қурғонтепа нархша 10000 сомонӣ мега бардро арзон намешидай алиш мешидай гуфтагӣ нест ба чӣ алиш мекунем хай бардро номерои телефонош ҳастай касе харидори конкретни бошен занг бизанед. дӯстони азиз чӣ хеле десем бардро мерседеси фасонай состоянишам хушрӯ будай соли баромадаш 1995 судишвориш бензин газ кор мекардай кузов седан рангиш кабуд гуфтагие абъём моториш 1.8 литр коробка механикай сои мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад документош то моҳи августи соли 2022 будай кондитсионер доштай кор намекардай бардро хай кондитсионериш ремонт кардан дар кор будай қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе нархша 35000 сомонӣ мега 35000 сомон бардро мерседес солаш 95 ина номерои телефонош агар касе харидори аниқ бошен занг бизанен мошини арзона бихарен. дӯстони азиз эълон монад давом метем скутери фурӯшие бардро соли баромадаш 2015 абъём кубаш 60 соҳиби скутер гуфтагие ки срочни скутера мефурӯшем ҳама ҷош 100% кор мекунад коробкаш автомат будай любой устора оварда бибинен ба бихарен гуфтагие чизе дора ҳама ҷош кор мекардай қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар раёни Ғончӣ нархша 3100 сомонӣ мега бардро 3100 сомонӣ хай ҳолатиш хубай бардро ина номерои телефонош занг бизанен скутера 3100 сомонӣ да бихарен чӣ хел нархи арзон да бовар кунен. дӯстони азиз касе ки тамошо кардесай бардро битонен ҳамин як дона лайки бепала биҷиқен ҳамин видеоро дар эмотон поделиться кунен ва бардро дар комментария бинависен ки чӣ хеле мошинҳо дар корай бардрои тракторе десен ана ҳолаташ созай гуфтагиай дар ҳолати хуб қарор дошта яъне ягон камбудӣ надоштай ба иҷа шӯхӣ карда гап задагие ки камбудиш фақат ҳамин саралкаай саралкара мерези ва ҳай мекунӣ мегардӣ пулук чизил доштай қарор дорад дар шаҳри Панҷакен нарша бардро ва хоҳарои азиз 50000 сомонӣ мега 50000 сомон пулугам доштай ҷизилам ина номерои телефонош маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз эълон мона давом метем дар видеоҳои пешина яду бародар нависта буд ки ҳам хеле газелҳои фурӯширо бимонен ба ҳамин хотир бардро ина як газели фурӯши дига газел барои одам бурданай мисол бардро ҳам хеле газелҳо ҳам ҳастай бо грузовоешам мешава соли баромадша 2002 гуфтагиай ҳолаташ хубай хоб мотораш инжектор будай 4.6 мотораш инжектор қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нархша 16000 сомонӣ мега бардро 2002 солай газел 16000 сомонӣ
ина номрои телефонаш бардору, номрои тоҷикистона. шумо метавонед ки дигар маълумотоша дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, мошини арзона бихаред. тамошобинони канали Saudotj ибад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза, касе ки то охири видеора қатима тамошо кард, бардору дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем. ва бардору агар видеои ма шумода маъқул шуда боша, ҳамун як дона лайки бепула бижғен, ҳамин видеои моро дар имо дар дигар сайтҳоятон поделиться кунед ва чӣ мошине ки интересне шумода бардору наша фаҳмиданиен дар комментария бинависед. ман ҳаракат мекунам ки мошинои гуфтагӣ шуморо дар видеоҳои оянда бимонам. ва бардору дар комментария як канали дигар аз акрипит кардагиам. дар ӯ канал видеои хонаҳои фурӯшӣ мешава. касе да бардору видеои хонаҳои фурӯшӣ интересне, бидуроен ӯ каналам дастгирӣ кунед. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша бардору ва хоҳарои азиз. хайр.